артиш такягоҳи давлату миллат аст. хизмат ба ватан ба ҷо овардани рисолати фарзандӣ, қарзи шаҳрвандӣ ва рисолати азалии ҷавонмардони бономус. ҷавонмардие ки садоқат, ҷасорат ва нишони олии ватандӯстӣ дорад. хизмат ба ватан қарзи ҳама мардон аст, дуризи ватан шеваи номардон аст. ҳифзи сарҳад ин таъмини бехатарӣ, амнияту субот ва оромии ҷомеа. ҳадафи ҳар як хизматчии ҳарбӣ низ бояд ҳамин бошад. باور دارم که هیئت شخصی ساختارهای نظامی عنعنه‌های خوب جنگی قواهای مسلح را سربلندانه ادامه می‌بخشند. ҳамин суханҳои пешвои миллат ба мо сарбозон нерӯ ва қувваи нав мебахшанд. фазои орому осудаи мамлакат, амнияти волидон ва наздикону пайвандон аз хизмати садоқатмандонаи родмардони ватан вобастагӣ дорад.